Эҳсон Рекас представляет, тақдим метада. Ина Шерали, Шерали гусала кияй? Ина, дӯстони азиз, ҷигани ма Юсуфҷон гулбазм тайёр карда, як шеъри дигара мехонад. Ана ҳама каса медроем, дастгирӣ мекунем. Дастгирии шумо пешравии мо. Рафтем. Юсуфҷон, аввал салом алейкум ба мардуми ғариб. Ассалому алайкум, мардумони ғариб. Зиндаву саломат. Зиндаву саломат бошед. Чӣ суруд чон мехонӣ, ака? Чӣ бихонам? Чину чин мехонӣ ё чор кара чор? Чарху фалака мехонӣ? Рафтем, она ата чарху фалак ча мехонад, рафтем. Як, ду, се. Чарху фалаке маро ба чарх овардӣ, вардӣ, кӯлоби буду маро ба Балх овардӣ. Ана гулбазм, гулбазма бугу, ака. Рафтем, ягон гулбазма бугу. Ина як кас лайк кунон. Язна, эй язна, ӯ устар бикаш, ки болои сарта каҳай, майлама сарат насӯзо. Рафтем, як гулбазм бугу, медонӣ? Бугу: гулат гули эҳсон, ман ранги Шералиам. Бугу ягонта. Медонӣ чира бугу? Шери модарта бугу. Тари охи бо ҳамон зур. Ана, дӯстони азиз, як бори дига бихо, ки интернет бурд. Рафтем. Хон. Бо ҳамон дасте ки шафои дар чашми шаъло карда аз хоби ноз, аллагӯён тифро хобондаӣ, то саҳар гаҳвора аш ҷунбондаӣ. Ана, дӯстони азиз, ана барои шумо.